ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақтам Муҳаммад Шарипов. Видео дар бораи чизои интересни, воқеаву ҳолатҳои интересни ва вообще бомбически ғайриоддӣ ки метавонад ки дар планетаи Замин вообще рух бита. Хеле чизоро шумо мебинед ва маълумото дар бораш мефаҳмед. Ва пешаи видеоро сар кардан албатта ки чун ҳар вақта ссилкаи дар комментария бидара бигзарен, хабар бигирен, регистратсия кунед ва шумо метавонед ки ба ёрдами ин ссилка дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Хубии именно ҳамин ширкат дар чие ки пас равнени дигар ширкатҳо дар бозию ҷанго метавонад ки коэффициентҳои хубтар, баландтар дошта бошад. Ва фаромӯш накунед промокода истифода барем. Ба ёрдами промокод шумо метавонед ки бонус ба даст биёред. Ссилка ва промокод дар комментария закрепить шудагӣ. Тема яким мо ном дора бомбаи боронӣ. Бомба борон короче. Ну то есть бомба, то есть борон ай бомба не, бомба ай борон. Хит карден, хит накарда бошен дальше мефаҳмем ози. Ҳамин хеласта бародаро ҳолатҳое ки чхеле ки дахмон меган борон ба лави тавақ мереза, ба лави сатили мереза. Да иҷа ба фикрам скорее всего бигем ки борон ба лави бочка рехтагиай дурусттар мешава. Яъне ки ҳам хеле явлениҳое ҳастае ки дар определёни территория да ҳамаи ҷоне борон бештар, бисёртар меборад. Мисли ин чхеле ки шумо дар видео дидем. Ҳам хеле чиз мумкин е ва рух метавад. Ва ира ном мегиран, ну ҳар хел ном мегиран, девори боронӣ, короче бисёр хел ном аст. Интереснигӣ ва хатарнокии одновременно дар чие ки метавонад ки дар як ҷо як бора количествои бештари борон бубора аз абро. Ҳолатҳое ки дидем территорияда ки райду бархай, значит ҳамин хел боронҳо шиданаш, бориданаш мумкин е. Яъне ки сравнит кунем страшни будани ин намуд борона ай борони оддӣ дар чие ки дар территория ки именно ҳамин хел борон мебора, чизе ки дар пеши ӯ ҳастай ӯ нобуд мекунад. Яъне ки метавонад ки замина даже бикафона пора кунад. Мисол агар ягон танаи бараки дар хона пона боша, агар ҳамаи ӯро мешува, селе ки баъди борон мешава, не хиди ҳамун боридани борон. Яъне ки бародаро ҳози гапое ки мо задем маълумот дар бораи оне буд ки ҳамин хел чизо мумкин е ва мо асосан гап мезанем дар бораи яке аз видеоҳое ки дар интернет вирус нишидагие, бисёр одаморо ба ҳайрат овардагие. Пеша ки мо ин маълумотро бораи чӣ гуфтем ки ҳамин хел чиз возможно е. Яъне ки дар бораи чизе ки мо гап задем, и видео ба ҳамон монандӣ дорад. Ва чӣ хеле ки шумо дидем борон дар як точка мебора ва ба мисли ҳамон чизое ки мо дар боло описат кардем монанда. Не ки барои бовар кардани ин видео ки ин видео действительно ҳамон боронҳо бошад ё ки не, мора як чӣ халал мерасонад. Чӣ ба ки болои видео несте. Яъне ки дар видео дида намешава ки ин борон именно аз осмон, аз абро меборад ё ин ки ягон намуд фонтана, ягон чиз дига. Ҳамеша мо дида наметонем. Шумо чӣ фикр дорем бародаро дар ин бора? Дар комментария binavисед. Ин ҳамун намуд боронҳо ё ин ки ин просто фонтана. Ин ролик соли 2016 сабт шудагие ва ҳатто ба як чанд забон перевод шудагие ва ира ҳамин хел описат мекунам, хел нависондагиан авторош ки ин ҳамун намуд борони бомбагие, ну то есть бомбаи бороние. Ва темаи дигари мо бародаро парвози ғайриоддӣ аз парашют. В смысле уже меш ҳаст ҳолатҳое ки одамо аз космос ба парашют паридагиан. Мешава ки бо вообще айда ягон прыжоки ғайриоддигӣ бошад. Аказоиса ҳастай бародаро. Бале чӣ хеле ки мо дар боло гап задем, бисёр спортсменҳое ҳастанд ки ҳар гуна масоҳати баландии мисол паридагиян. Не ки чӣ хеле ки вохидшон мега мастерствои парашютиста ба масоҳати баландиш определит кардан дар кор нест. Яъне ки ба чӣ, бале касе агар ки угадат карда боша binavисен молодец, респект. Ба точност мега определит мекунӣ ки чӣ гуна точност ҳамон одам дорад ки допустим як определённи шида дар замин мону парашютист именно болои ҳамуда приземлиться кунад. Ва парашютисти ки оз дар бораш гап мезанем, ин не то что спортсмени точни ва наоборот бо камтарак опаснитар именно бо барои мардо. Оз мегум барои чӣ? Якумаш ки и парашютист нестай, аниқтараш парашютисткай, то што гуфтам барои мардо опасни хит карден чӣ ба? Яъне ки духтарай дальше мерем. И духтар аз Америкай 26 солаи. Номаш Кети Хансон. Мисол бидонен бо яке рӯбарӯ нашем. Яъне ки чӣ кор мекунад? Аз парашют мепара, дар болои мотоцикл приземлиться мекунад, мешина. Мотоцикле ки дар ҳаракат буд ба суръати 60 км сония, 60 км соат ҳаракат мекард мотоцикл. И ай осмон мепара ба парашют ва дайром мекуна мотоцикла именно дар болои ҳам мешина. Бале спортсменка но опаснигира чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем дар чие ки пареншда. Яъне ки мардае ки ба ин сар кор мегирад. Чӣ ба опасния? Шумо доз интересни мешава. Ягон кор мекуна партофтаниш мешава, тай гирехта наметони братан. И ба парашют ай осмон мотоцикле ки ба суръати 60 км соат гирехта иста буд чиш да болош. Так ҷо мегирезӣ? Голубой вулкан. То есть
вулкан голубой нестай. Короче, вулкани кабуд бардоро. Темаи дигари мо. Бале, розишем бардоро. Честно, дар комментария бинависен ки камай одаме ки просто вулкана голубой, ну то есть кабуд ҳис кунад, тасаввур кунад. Вулкан обычно сирхайку, аловайку. Чӣ голубой метавонад? Ну то есть кабуд метавонад бошад. Бале, мумкин ки бисёриҳо бидонанд ки именно ҷои бештари вулканҳо и Индонезия. Ба ғайр аз оне ки дар инҷа вулканҳое ҳастанд ки хок чанду дуд хокистар алова ба осмон пуф мекунанд, бо ҳастай як асобини вулкан. Асобиниш дар чӣ ки номи мавзӯъ мохай вулкани то есть кабуд дора. Интереснигии ин вулкан бародар дар чие ки дар тамоми ҷаҳон дар ягон ҷо, яъне ки ба ин монанд нестай. Ягона вулкане ҳасте ки кабудай. Вақте ки шаб нигоҳ мекунӣ, ҳамун лава, ҳамун алове ки меброяд кабудай. Не ки агар ки бо камтарак чиқиртар назар кунӣ ура таҳқиқот бигзаронӣ биомӯзӣ, дар асл бародора сабаби кабуд будани ин вулкан худи лава нест, аниқтараш газай. То есть ки аҷа гази меброяд ки ҳамун месӯза, кабутӣ аз ҳисоби газай. Не ки ин гапа гуфтан ямин шид бисёриҳо аввал дар удивител нашид ки чӣ ба ин вулкан кабутай, не ки баъдан касе вақте ки мефаҳме ки просто газ месӯхта, удивителнагиш гум мешавад. Вақте ки олимон дар инҷа таҳқиқот мегзаронанд, мефаҳманд ки зернисти газ меброяд ки дар вақти сӯхтанаш ҳамин хел ранг дора ва ҳарорату 600 градуса. Вақте ки газ ба берун мебарояд, дар ҳолати якҷоя шидан бо воздух ин газ месӯзад. То есть уже зажигалка пажигалка дар наметавонад, просто ҳам контактировать кард воздухати месӯзад. Ва интереснигиш ҳамин ки ҳамин шуълаи алов метавонад ки 5 метр баланд бихезад. Баъдан баъди сӯхтан боқимондаи газ, яъне ки дар вақти сӯхта баробараш намедонам чӣ коре мешавад ки реально мисли лава ворӣ мешавад, ранги вулканворӣ. Чӣ хеле ки вулкан мехамба, ҳам ки об мешавад, хамидан мегирад. Но кабудиш кабуд неста. Парковкаи намедонам бардори парковкаро чӣ хеле ном монем. Ман парковкаи безлимит диш мемонам. Шумо худтон дар комментария вариантҳои худтон бинависед. Деки ман бовар дорам ки шумо ин гуна парковкаро дидагӣ нестед. Вроде с одной стороны парковкаи надёжный, мақсад дар инҷа мошин тамони вообще ягон кас намедиздаша. Ну не то что ягон кас, даже хитам наметавонӣ бигириш дига. Ака намедонам ай плюсай ёки минусай, скорее всего минусай, барое ки ба ғайр аз оне ки ҳеҷ кас намедиздаш хитам гирифта наметавониш. Но зато красивае ку. Ин бардора қарор дорад дар Франсия, дар райони Жуи-ан-Жозеп. Короче, он хеле ба баландии и сохтмон 18 метрай. Майли баландии сохтмон не ки ман да интерес неши. Ман вақти якум бор нигоҳ дидам амира мошино ранги мошинои советские. Оказывается, и советские мошино проектошон дизди буда. Барои чӣ, яъне ки ман советские мошиноро проектоша диздидагӣ гуфтам ки ина шумо ҳамози бинен монандаи мошинои пешинаи кӯҳнаи советские. Не ки дар инҷа дар ҳамин проект мошинои кӯҳнаи фаронсавие. Агар шумо да интересни бошад, дар хид ями чӣ метавонем ира бигем, здания ёки ягон намедонам чӣ 60 мошина, яъне ки ҳамин сохта шудаги аз 60 мошин. Арман Пьер Фернандес икияе. И ҷавоб мегӯяд дар ҳамон саволе ки шумо да интересни, яъне ки ира ки сохта, ин нами одам, ин художника, местни художника ки ҳам хеле идея дар сараш мезана, бигирем бикунам. А шумо бошем блогерро мегӯян ки шумо дига кор надорем, бирем як кори соз кунем. Ай одам ди чико кадай? Яъне агар блогерро шумо да маъқулан боша, нами сабабе ки нами блогерро дига кор надорем мегем бира ягон кор кунем, гунаҳгори нами одамай. Ки мегера ки хеза мошиноро хеле дури битонда чӣ кунад? Нами одам сабаб шуда ки ман ин рӯз дар бураш гап зистам. Хайр чӣ бардоро фикр ақлатон дар комментария бинависен, видеои нав интизор бошен. Ҳамада хайр.